донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамчун бо нуфузтарин муассисаи таҳсилоти олии касбӣ дар тайёр намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи ҷомеаи муосир нақши барҷаста дорад. тавре ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз медоранд, ҳоло дар кишварамон соҳае нест, ки дар он хатмкардагони донишгоҳ фаъолияти пурмаҳсул надошта бошанд. бо мақсади баррасии фаъолияти донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар соли 2020 ва пешбинии дурнамои он барои соли 2021 дар бинои марказии донишгоҳ нишасти матбуотӣ доир гардид. дар нишаст намояндагони воситаҳои ахбори омма ва дигар меҳмонон аз дохилу хориҷи кишвар иштирок карданд. нишасти матбуотӣ аз маърузаи ректори донишгоҳ профессор Хушвақтзода Қобилҷон хушвақт ифтитоҳ ёфта, дар он аз бурду бохти донишгоҳ маълумоти мушаххас пешниҳод гардид. нахуст аз ифтитоҳи бинои наву замонаи факултетҳои иқтисодӣ ва хобгоҳи рақами 8 донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе ва ҳамзамон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ иттилоъ дода шуд. ҳамзамон дар ҳошияи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва ҳавасмандгардонии ҳайати кормандону омӯзгорон аз ҳисоби маблағҳои махсуси донишгоҳ музди маоши кормандон ба андозаи 10% баланд бардошта шуд. раёсати донишгоҳ изҳор дошт, ки бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани сифати таълим дар соли 2021 озмуни умумидонишгоҳии факултети сол, кафедраи сол ва донишҷӯи сол гузаронида мешавад. ҳамзамон дар ин ҳошия соли 2021 дар донишгоҳ соли рушди сифати таълим эълон гардидааст. соли рушди сифати таҳсилот эълон карда шуд. ин ба он мақсад аст, ки яъне сифати таҳсилот дар донишгоҳи миллӣ баланд равад. барои ҷустуҷӯи истеъдодҳои нав на танҳо дар соли 2021 озмуни донишҷӯи сол гузаронида мешавад дар донишгоҳи миллӣ, инчунин кафедраи сол, омӯзгори сол, факултети сол низ гузаронида мешавад. аз мақсади асосӣ аз гузарондани озмун ин пеш аз ҳама ин рақобат байни ҳама донишҷӯёне ки дар донишгоҳи миллӣ таҳсил мекунад, ҳамчунин беҳтар шудани рафти умуман ҷараёни фаъолияти кор ҳам дар факултетҳо, ҳам дар кафедраҳои донишгоҳ. омилҳои асосие ки баланд мекунад рушди сифати таҳсилота дар дилхоҳ муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, ин пеш аз ҳама омӯзгор бояд, яъне ки омӯзгорҳои мо дошта бошем имрӯз ба талаботи замона ҷавобгӯ бошанд. худи омӯзгорон яъне ки пурра аз тамоми техникаву технологияҳои нав, забонҳои хориҷиро хуб донанд. ин якум. дуюм ин аст, ки баланд бардоштани сифати таҳсилот пеш аз ҳама ин иштироки фаъолонаи донишҷӯ дар дарсҳо мебошад. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таъсис додани ихтисосҳои манбаъҳои таъдидшавандаи нерӯ, яъне энергияи сабз, иқтисоди сабз ва иқтисоди рақамӣ дар мувофиқа бо Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ аз соли таҳсили 2020-2021 дар заминаи имкониятҳои моддӣ техникии факултетҳои донишгоҳ ихтисосҳои иқтисоди рақамӣ ва иқтисоди сабз ташкил карда шуданд. яке аз самтҳои калидии фаъолияти донишгоҳ, ки ба он диққати махсус равона гардид, ин робитаҳои байналмилалии донишгоҳ мебошад. дар ин замина омодагӣ ва гузаштани донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз аккредитатсияи институтсионалии байналмилалӣ тавассути ҷалби агентии аккредитатсионии аврупоӣ яке аз нақшаҳои муҳими донишгоҳ ба ҳисоб мерафт. дар поёни нишасти матбуотӣ ректори донишгоҳ бо хушнудӣ ба самъи ҳозирин аз гузаштани донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз аккредитатсияи байналмилалии ЭКА хабар дода, ин муваффақиятро як қадами устувор дар боло рафтани нуфузи ҷаҳонии донишгоҳ ва баланд бардоштани раванди таълим маънидод намуд. имрӯз донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо беш аз 289 донишгоҳ, донишкадаҳо ва марказҳои илмии ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ, ҷумҳуриҳои давлатҳои аврупоӣ, осиё созишномаҳои ҳамкорӣ ба тавсиф расондааст ва аз рӯи ин созишномаҳо албатта фаъолияти байналмилалии худро ба роҳ мондааст. 1 сентябри соли 2019 зимни ифтитоҳи бинои академияи давлатии идоракунии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дарси сол баргузор гардид, пешвои муаззами миллат дастур доданд, ки муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз аккредитатсияи байналмилалӣ гузаронида шаванд. ва албатта ин дастури пешвои муаззами миллат аз ҷониби фикр мекунам тамоми муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ба хубӣ дарк карда шуд ва аз паси анҷом додани корҳои омодагӣ ҷиҳати гузаштан аз аккредитатсияи байналмилалӣ дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз рӯзи 2 сентябри соли 2019 аллакай оғоз гардид. аввалин маротиба дар таърихи Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна аввалин маротиба аз аккредитатсияи байналмилалии институтсионалӣ гузаштем.
фарқият аз аккредитатсияи байналмилие ки баъзе барномаҳои таълимӣ мегузаранд, ин дар он аст ки агар баъзе муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ як ё ду барномаи таълимиро аз рӯи ихтисоси мушаххас аз аккредитатсия гузарондагӣ бошанд, донишгоҳи миллӣ тамоми фаъолияти худро, яъне ҳам фаъолияти таълимӣ, ҳам фаъолияти илмӣ, ҳам фаъолияти байналмилалӣ, литсеи назди донишгоҳи миллӣ, институти илми тадқиқотӣ ва донишкадаи такмили ихтисоси кормандони соҳаи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ назди донишгоҳи миллиро пурра аз аккредитатсия гузаронд. ва албатта ин мавқеъи донишгоҳи миллии тоҷикистонро на танҳо дар ҷумҳурӣ, на танҳо дар минтақа, балки албатта дар ҷаҳон муаррифӣ хоҳад кард ва ман шод аз он ҳастам ки имрӯз донишҷӯёни мо, хаткунандагони мо аз ин дастоварди донишгоҳи миллии тоҷикистон шод мегарданд ва дар бозори меҳнати аврупоӣ метавонанд рақобатпазир бошанд. гуфта шуд ки гузаштан аз аккредитасияи байналмилалӣ донишгоҳи миллии тоҷикистонро дар зинаи бонуфузтарин донишгоҳҳои дунё қарор дод. Риёсати донишгоҳ изҳор дошт ки ин дастовард ҳайати бисёрҳазораи донишгоҳро ҷиҳати таълиму тарбияи баландсифат ва тайёр намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ боз ҳам пурмасъул гардонид.